пас аз анҷоми 33-мин бозиҳои тобистонаи Олимпии Париж 2024 ҳайати мунтахаби Олимпии Тоҷикистон бо 3 нишон ба ватан баргашт. Дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе парчамбардорони миллатро бо як шаҳомати хоса истиқбол гирифтанд, ки дар ин маросим намояндагони ҳукумати Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва мухлисони сершумор иштирок карданд. гузориши ҳамкорони мо аз маросими тантанавии пешвози ҷоизадорони бозиҳои Олимпӣ. Асупи Содиқ саҳни фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе қабои до надошт, зеро ҳайати мунтахаби Олимпии Тоҷикистон аз 33-мин бозиҳои тобистонаи Олимпии Париж 2024 ба ватан баргашт. Дар Олимпиадаи Париж кишвари моро 14 варзишгар дар 6 намуди варзиш, аз он ҷумла ҷудо, бокс, теквандо, вете, гӯштини тарзи озод, шиноварӣ ва варзиши сабук муаррифӣ намуданд. танҳо ба 3 варзишгари муваффақи меҳан Сомон Маҳмадбеков ва Темур Раҳимов дар риштаи гӯштини ҷудо ва Давлат Болтаев дар навъи варзиши бокс маҳорати баланди касбӣ нишон дода, нишони биринҷии бозиҳои тобистонаи Олимпиро ба даст оварданд. Садҳо нафар кормандони касбу кори гуногун, масъулини соҳаи варзиши мамлакат, мухлисону ҳаводорон ва хешону пайвандон ба истиқболи парчамбардорони меҳан омада буданд. набирам аз ҳамин хурдсолӣ мо хеле тарбия кардем барои ҳамин варзиши гӯштини ҷудо калон кардем. мана аз ҳамин хурдӣ орзу ҳавас дошт ки мана дар қулҳои баланди варзиширо фатҳ кунад. хушбахтона мана чӣ хеле ки ба ҳама халқи азизамон маълум аст, дар бозиҳои олимпии навбатӣ Тимур соҳиби медали биринҷӣ гашт, ки ин барои мо аҳли авлоду хештан барои Тимур вафин ба халқи Тоҷикистон аз инам медали тило бар ин қадру қимат дорад дар назари мо. агар таъриха ба хотир биёрем, дар давраи гузаштаам буд ҳамин хел замонаку ин яке аз меваҳои аввалини ваҳдат, яъне сулҳу ваҳдат, ҳамин медале ки мана ҳамин Сомонҷон соҳиби медали биринҷӣ шуд. аз ҷавонияш ҳамин хел умед дошт ки ба ҳамин мақсад расад, ба ҳамин мақсади худ расед. бовар мекунед, ман нигоҳ намекардам, ҳиссиёте доштам, ҳаяҷоне ки ман мекардам, бар оинаи гул нигоҳ мекардаму боз чашмамро боло карда, чашмам боло буд ки бояд фарзанди ман бурад, худо мегуфтам пушту паноҳаш бош, соҳ саломат баргардад. нигоҳ намекардам. ман ҳозир чанд кас ба гуфтам интервюба, барое ки ин модар, ҳиссиёте ки модар дорад, фикри ман ин як ҳиссиёти намедонам, ин ҳиссиёта ман гуфта наметавонам шумо. барои ман як модари тоҷик боиси фахру сарфарозист ки писари ман Сомонҷон Маҳмадбеков дар бозиҳои Олимпии Париж 2024 ҷои сеюмро ишғол намудааст. ин медали Сомон не, ин медали тамоми Тоҷикистон мебошад. дар толори фурудгоҳи байналмилалии пойтахт ҷоизадорони бозиҳои Олимпиро роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, масъулини соҳаи варзиш бо гулу гулчанбар пешвоз гирифтанд. ин бори аввал аст ки дар мусобиқаи сатҳи баландтарини ҷаҳонӣ бозиҳои Олимпии варзишгарони тоҷик якбора ба гирифтани 3 нишон муваффақ мешаванд. инчунин дар назди фурудгоҳ номоварони меҳан болои суфраи ифтихорӣ баромада дар назди мухлисону ҳаводорони хеш ки соатҳо боз интизори онҳо буданд суханронӣ намуданд. ин медали ба дастовардаи ман аз бозиҳои Олимпии Париж 2024 ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва мардуми шарафманди Тоҷикистон бахшида шудааст. ман аз ҳама шумо ташаккур мегӯям ки омади шумо ин ғалабаро қатъи мо дастгирӣ мекунем. ин на танҳо медали ман аст, ин медали тамоми сарбаланди мардуми тоҷик аст. устода ваъда карда будам ки ман медали бозии Олимпиро мебиёрам. ман рӯз ваъда ман вафо кардам. ҳар як кӯдаки ки ҳозир мара нигоҳ дора, Тимура Сомона нигоҳ кардастанд, ҳар як шумо метавонед чемпион бишавед, парчами давлати Тоҷикистонро боло бардоред. Тоҷикистон ба пеш!
баъдан ҳайати мунтахаби олимпии мамлакат тариқи автобусҳои дуқабата душанберо сайр карданд ва дар кӯчаҳои пойтахт онҳоро анбӯҳи зиёди мухлисон бо шиору овезаҳо самимона истиқбол гирифтанд. ҳайати мунтахаби олимпии тоҷикистон дар майдони дӯстии пойтахт ба пояи муҷассамаи шоҳ исмоили сомонӣ гулчанбар гузоштанд. Было тяжело выступать на Олимпиаде, ответственность. Президент страны смотрит, народ болеет, 10 миллионов. Это давит очень сильно. У нас надежда была, что мы возьмем золото, но случилось то, что случилось. И из-за этого будем стараться дальше работать над ошибками, показать больше результатов. Сейчас нам очень президент страны большие подарки, поощрения дал. Благодарю за такие большие поощрения. Нам очень приятно, спортсменам больше мотивации, что еще надо результат хороший показать. Так получилось, то, что короткий промежуток соревнований, стартов не хватило. Ну, когда ты проигрываешь, ты должен винить только себя. Ну, так получилось сегодня. Те ребята, которые завоевали медали, они были лучше. Я думаю, что нужно сделать анализы и еще лучше, еще больше тренироваться. лозим ба ёдоварист ки дар замони соҳибистиқлолӣ аз бозиҳои тобистонаи олимпия варзишгарони тоҷик 7 медал, аз он ҷумла аз Олимпиадаи Пекин 2008 як нуқра, як биринҷӣ, аз Олимпиадаи Лондон 2012 як медали биринҷӣ, дар Олимпиадаи Рио де Жанейро 2016 як тилло ва ҳамакнун дар бозиҳои тобистонаи Олимпии Париж 2024 як бора 3 нишони биринҷӣ ба даст оварданд, ки дар таърихи варзиши меҳан беназир аст. инчунин дар фазои тантанавӣ автомашинаҳои сабукрав ба соҳибонашон супорида шуд. ба ғайр аз ин кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба барандагони медали биринҷии бозиҳои олимпии Париж $10,000 амрикоӣ ҷоизаҳои молӣ муқаррар кардааст.